дуруд бинандагони гиромӣ, барномаи сиёсӣ таҳлилӣ дар мавзӯи рӯзро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. ҳоло бо омӯзгорон, донишмандон, олимони донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар самтҳои гуногун суҳбате дорем вобаста ба шарҳу тавзеҳ ва омӯзиши мулоқоти пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аҳли илм ва маорифи кишвар. аз ҷумла дар суҳбати мо иштирок доранд Амирхон Шоҳусайн, доктори илмҳои фалсафа, Никрӯз Қодирзода, номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ, Амриддин Шарифзода, номзади илмҳои таърих ва Лутфия Раҷабова, профессор. хуш омадед ба студияи телевизиони Тоҷикистон. масъалаи умда дар мулоқоти пешвои миллат ҳамин пайванд кардани илм ба истеҳсолот аст. ба ҳар паҳлӯе агар ба мундариҷаи мулоқот таваҷҷӯҳ кунем, аз аввал то ба охир масъалаи меҳварии умда ҳамин пайванди илм ба истеҳсолот, дастёб шудан ба натиҷаҳои фаъолияти илмӣ ва созгор омадани онҳо ё ин ки нақш доштани онҳо дар рушди иқтисоди миллӣ ва дар маҷмӯъ барои мардум фароҳам овардани шароити зиндагии арзанда ки асоси илмӣ дошта бошад. биёед суҳбатро аз ҳамин нукта оғоз кунем. мулоқоти пешвои миллат бо аҳли зиё, аҳли илм ва маорифи кишвар боз як такони навбатӣ барои ташаккул додани ҷаҳонбинии илмӣ ва руҷӯи мардум ба илм, дарёфти моҳияти дониши илмӣ ва то андозае дурӣ аз ҳар гуна донишҳои то илмӣ, ғайри илмӣ ва дуруғин ҳаст. воқеан вақте ки дар бораи дониш мо суҳбат мекунем, дониш ин мафҳуми васеъ аст, вале дониши илмӣ мушаххас ҳаст ки албатта хоси нафароне ҳаст ки бевосита ба таҳқиқотҳои илмӣ сару кор доранд, ба ҷусторҳои илмӣ сару кор доранд, ҷӯишҳо анҷом медиҳанд ва ин ҷӯишҳо ба хотири чӣ ҳаст? Ба хотири дарёфти роҳи ҳалли мушкилоте ва ё дарёфти ҳақиқати дар назар дошта шуда. хуб, албатта вобаста ба инкишофи ҷомеа имрӯз илм ба шохаҳои бениҳоят зиёд тақсим шудааст ва соҳаҳои мухталифи илм ҳадафи асосии худро равона мекунанд барои таъмини ҳаёти осоиштаи мардум, таъмини иқтисодиёт ва пешрафтҳое ки барои ташаккул додани ҳаёти маишии инсоният равона шуда бошанд. аз ҳамин лиҳоз фикр мекунам ки дар ҷаҳони имрӯз, ҷаҳоне ки дар раванди муносибатҳои шадиди глобалӣ қарор дорад, бевосита барои ҳар як миллату халқият зарур аст ки ба илм рӯ биёрад, афзалият ё бузургманишии дониши илмро дар тафаккури мардум ҷой диҳад ва таъкиди пешвои миллат ҳам бо як ҷиддияти хоса ва муроҷиат ба аҳли илм, донишмандон, аҳли зиё ба хотири он аст ки ҳамин мардум кӯшиш кунанд ки ба хотири бақои давлату миллат, яъне бақо ояндаи таъмини ҳаёти осоиштаи Тоҷикистон кӯшиш ба харҷ диҳанд ки то андозае ба ҳамин моҳияти ҳамин масъала сарфаҳм раванд мардум ва пай дарёфти дониш, пай дарёфти он ҳақиқатҳое ки ба нафъи инсоният ҳастанд, ба нафъи ҷомеа ҳастанд, ба нафъи давлату миллат ҳастанд, камари ҳиммат бубанданд. яъне мушаххасан агар гӯем моҳияти дониш, дониши илмӣ дар тафаккури мардум имрӯз бояд мавқеи марказиро бигирад. бале, хуб, ташаккури зиёд. изҳор доштед ки дар ҷаҳони бисёр мутазод ки равандҳои шадид дар ҳоли бархурд ҳастанд, дар ҳоли вайрон кардани муҳитҳои маънавӣ махсусан ҳастанд ки меҳвари асосии ҳамин фарҳанграбоӣ аст ё ин ки фарҳангситезӣ аст. пешвои миллат низ бо дар назардошти ҳамин изҳор доштанд ки имрӯз дар ҳамин фазо, дар ҳамин шароит ҳамон ҷомеаҳои устувор мемонанд ки аз ҷиҳати илм, аз ҷиҳати мафкура, аз ҷиҳати
дастовардҳои ҷаҳони муосир, дастовардҳои илмӣ техникӣ пешрафта ҳастанд. бояд дар ҳамин хусус суҳбат кунем, яъне нақши илм дар пойдории ҷомеа, дар рушди давлатдории миллӣ, дар таҳкими истиқлолият ва суботи ҷомеа. албатта ҷамъият бидуни андешаи солим наметавонад ташаккул ёбад. бидуни шахсиятҳое ки дорои мафкураи солим ҳастанд, мафкура яъне ҷаҳонбинии васеъи рационалӣ ё ақлгароёна дошта наметавонад ташаккул ёбад. алҳол мо суҳбат кардем дар мавриди дониш ки гуфтем мафҳуми хеле васеъ аст. Бале. ва албатта ҳама гуна дониш метавонад хусусияти додани ахборотӣ дошта бошад ва он ахборот метавонад хусусияти тавсифӣ дошта бошад ё масалан ҳамчун як ахбороте ки ба манфиати ҷомеа камтар дахл дошта бошад. мо дар мисоли ин метавонем зиёд андешаҳои худро баён кунем ки нафароне ҳастанд ки фарзандони худро талқин мекунанд ба хондани баъзан осор ё баъзан китобҳое ки онҳо худ ба ғайр аз додани баъзан ахбороте ки хусусияти тахайюлӣ доранд, дигар наметавонанд ки барои ташаккул ёфтани андешаи илмӣ сабаб шаванд. аммо барои масалан сохтани як ҷомеаи мутамаддин моро зарур аст ки нозукиҳои ҷамъият, мафҳум ва моҳияти миллат, арзишҳои фарҳанги миллӣ ва монанди инҳоро дар шуъур ва дар тафаккури мардум ҷой кунем, насли наврас бахусус. яъне мафкурасозӣ ин масъалаи асосӣ аст ки дар доираи илмҳои гуманитарию иҷтимоӣ баррасӣ мешавад ва бидуни инҳо мо наметавонем дар мавриди омода кардани кадрҳои баланд ихтисоси соҳаҳои дигар ҳарф занем. бибинед як андеша ҳаст дар таърихи фарҳанги мо, мегӯянд ки олим шудан осон, аммо одам шудан мушкил. ин албатта андешаи мардумӣ аст, ин як ҳамту зарбулмасал ё як ваи мардумӣ ҳаст, аммо моҳиятан агар андеша кунем дуруст аст. барои мо хоҳем ки агар як мутахассиси ин ё он соҳае ки бевосита ба иқтисодиёт, ба пешбурди иқтисодиёти ҷумҳурӣ сарукор дорад, онро омода кунем, пеш аз ҳама бояд мо шахсияти вая созем, ки он шахсият тавонад ки ҳам шахсияти миллӣ, ҳам шахсияти фаромиллӣ ва ҳам шахсияте бошад ки ҳамун малакаю дониш, ҳамун қудрату тавоноии эҷодии худро ба манфиати миллату давлат ва дар маҷмӯъ ба манфиати инсоният аз дидгоҳи гуманистӣ сарф кунад. агар ҳамин гуна шахсият набошад, вай мутахассис шояд мутахассиси қолабӣ бошад ё шояд масалан ба мисли имрӯза дар ҷаҳони имрӯз мо зиёд мушоҳида мекунем ки масалан ташаккули зеҳни сунъӣ, кашфиётҳои мухталифи роботизатсияҳо, роботҳо метавонанд корҳои зиёдро анҷом диҳанд, аммо онҳоро мо наметавонем ҳаргиз шаҳрванд ё инсони комил ё инсони ояндасоз муаррифӣ кунем. аз ҳамин лиҳоз дар доираи илмҳои гуманитарӣ ва ҷомеашиносӣ ташаккул додани шахсияти инсон хеле муҳим аст ва ин беасос нест. масалан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, соли 2017 таъкид карда буданд ки ҷавонони имрӯз бидуни пешрафтҳои техникӣ, бидуни дастовардҳои илмҳои мухталиф наметавонанд ҳамқадами замон бошанд, вале ин ҳаргиз маънои онро надорад ки ин ҷавонҳо аз омӯхтани таърих, фарҳанг, забон ва арзишҳои фарҳангӣ худ дур бошанд. яъне дар ин ҷо як ҳамбастагӣ, як ба ҳам омадани донишҳо зарур ҳаст, яъне ташаккул додани шахсият ва дар ин замина ривоҷ додани ихтирооту пешрафту кашфиётҳои дигар, ки албатта вақте ки инсон бо тафаккури кушода мусаллаҳ ҳаст, яъне дорои чунин тафаккур ҳаст, бале ҷаҳонбинии васеъ дорад,
او هرگز نمیتواند که نسبت دولت و ملت خود به طرف باشد. حتما کوشش میکند که در روند تشکلیابی این و آن ساحه حیات جمعیتی نقش گذارد. کوشش میکند که در تربیه کادرهای من بعده در ساحه‌هایی که به واسطه برای جامعه ضرور هستند سعی نماید. از این لحاظ البته ما نمیتوانیم گفت که امروز توجه اساسی حکومت جمهوری به سمت علم‌های مشخص روانه شده است. علم جدا نمی شود، علم همبسته است. بله. یعنی علم‌ها اگر از نقطه نظر تصنیفات نگاه کنیم، علم‌های گومانیتری، اجتماعی، تکنیکی و طبیعی و ریاضی، یعنی در همین 4 بخش هستند، ولی این 4 بخش از همدیگر خیلی وابستگی دارند. بله. اگر منظور دستاوردهای اون ساحه علمی که اظهار داشتید ریاضی طبیعی بسیار باشد و زمینه‌های گومانیستی نداشته باشد، میتوانند که بر ضرر انسانیت حتی استفاده شوند. بیاید یک مثال عادی که همین کار که نخستین بار شاید انسان ایجاد کرد، اختراع کرد برای بریدن یک مسئله کشاورزی است، برای کشتن چاروا است، عموما برای بریدن درخت است. مقصد سازندگی است. اما امروز ما چندین دلایل را می‌بینیم که از دست کاری که انسان ساخته است چندین آدما قربان شدند. یعنی محصول اندیشه سالم باید باشد و از اون گفته شما چون خلاصه کردن ممکن است که مفکوره سازی، اندیشه سالم داشتن در کانسپسیای تربیه ما در نظام معارف باید در تشکل دادن با وجود آوردن ساختار شعوری عنصر کلیدی باید باشد. تشکر زیاد. از موضوع دور نمی رویم و از علم به جهان متمدن صحبت کردیم. یعنی علم را یک وسیله پیوستن به جهان متمدن گفتیم و پیشوای ملت با همین در نظر داشت همین یعنی پیوند شدن توسط علم به جهان متمدن از آن منفعت گرفتن و در برابر منفعت گرفتن یعنی پدیده های خوب را استقبال کردن، در برابر این از آن تهدید و خطرهایی که هست در جهان معاصر هشدار دادم بعضیان به اهل علم که بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشیم، زیرک باشیم تا اینکه همین سعادتی که ما تلاش میکنیم برای آن حفظ شود، حمایت شود و زمینه علمی داشته باشد. خب شما در این راستا مسئولیت اهل علم را، شناخت اهل علم را، رسالت اهل علم را در همین سمت چگونه ارزیابی میکنید یا اینکه چگونه میبینید؟ مسلم است که علم تاریخاً یک نقش، یک رسالتی روشننمایی راه جامعه را به ذمه داشت. و در این زمینه طوری که در ملاقات پیشوای ملت تاکید نمودند، امروز رقابت پذیری اقتصاد و پیشرفت جامعه ما را بدون سرمایه انسانی تصور کردن ممکن نیست. و به خاطر تشکل سرمایه انسانی، به خاطر تحول شخص و تبدیل آن به شخص کامل، علم یکی از زمینه‌های اساسی می باشد. یعنی کسب علم، شناخت درست دانش‌های علمی انسان را با درک به واقعیت وادار میکند که کدام عملها میتوانند که در خود یک تهدید به جامعه، باعث پراکندگی و در مجموع باعث رکود جامعه گشته باشند. به همین خاطر نفرانی که امروز در ساحه علم و معارف فعالیت می نمایند یک مسئولیت بیشتر از پیش را دارند که ماهیت خطرهای معاصر جهان امروز پیشگویی نشونده است و امروز تهدیدهای معاصر پیش از همه به مفکوره و به ذهنی جامعه بخصوص جوانان تاثیر می رسانند و به خاطر آن که این خطرها سری وقت پیشگیری و شناخته شوند، تا انسان خطر را نشناسد نمیتواند به مقابل آن مبارزه برد، چون که هر خطری که شناخته نشونده است یا اولین مراتبه استفاده می شود یا تهدید می گردد، این خطر غیر عنعنوی می باشد و به خاطر شناخت آن در ذهن جامعه بلند برداشتن مقام علم، تحلیل های عاقلانه
ва дар заминаи таҳлилу донишҳо фароҳам овардани як мафкураи интиқодӣ ё муқоиса зарур мебошад, ки худи ҷомеа, худи ҷавонон метавонанд бо мусаллаҳ шудан ба ин омилҳо хатарҳоро дарк кунанд. ва дар мулоқот бо аҳли маориф ва илм пешвои миллат таъкид намуданд, ки яке аз омилҳои побарҷо будани миллат дар шароити ҷаҳонишавӣ ин ҷомеаи босавод, бофарҳанг ва пешрафта мебошад, ки метавонад ҷомеаро аз хурофот, аз омилҳое ки ҷомеаро ба коҳиш ва рукуд мекашанд пешгирӣ намуда заминаи як пешрафт, заминаи аз ҳама муҳимаш дарки неъмате ки имрӯз ҷомеа дорад. Масалан, бе донишҳои илмӣ, бе як тафаккури муқоисавӣ инсон наметавонад неъматҳое ки дар даст дорад ё соҳиб аст муқоиса намояд ва наметавонад аз оқибатҳое ки дар сурати парокандагӣ ё бесаводию ҷаҳолат метавонад ба сари он ояд, як андеша намояд. ва маҳз дар ҳамин замина аҳамияти илм, мақоми он ва бахусус тавре дар ин ҷо таъкид гардид мақоми илмҳои гуманитарӣ, ки ба ташаккули шуури ҷамъиятӣ, ба шахсиятсозӣ ва ба таҳаввули сифатии ҷомеа замина мегузорад, таваҷҷӯҳи бештар додан лозим мешавад. ташаккури зиёд. дар бораи шинохти таҳдидҳо суҳбат кардед ва пешвои миллат доим як ҷумлаи зебо доранд, мегӯянд, ки танҳо илм аст, ки пеш роҳи ҷаҳолатро мегирад. масалан, дар ҷомеаи муосир барои ҷомеаҳо танҳо терроризм, экстремизм таҳдид нест. хурофотпарастӣ ҳам таҳдид аст, бегонагароӣ ҳам таҳдид аст, зиёдаравӣ ҳам таҳдид аст, исрофкорӣ ҳам таҳдид аст. агар аз буҷаи як оила суҳбат кунем дар сатҳи давлат, ҳама инҳо таҳдидҳое ҳастанд, ки ба заъф шудани пояҳои идораи ҷомеа бурда мерасонанд. ва пешвои миллат дар ин масъала дар мулоқот таъкид карданд. ва мо ҳамин гуна илмро як нерӯ шиносем, ҳамчун як қувва донем, чун ин ҳикмати бар маъло равшан аст ва дар тӯли таърих собит шудааст. ҳаким фирдавсӣ мефармояд, ки ба дониш дили пир барно буд. ё ин ки ҷалолиддини балхӣ мегӯяд, ки ҷумла олам сурату ҷон аст илм, хотами мулки сулаймон аст илм. хуб, омадем ба хурофот, ба зиёдаравӣ накардан, ба исрофкорӣ накардан ва масъалаҳои иқтисодӣ пешрӯ омад. вақте ки ба масъалаҳои иқтисодӣ таваҷҷӯҳ мекунем, нақши илм дар рушди иқтисод метавонад бисёр бараъло бошад ва пешвои миллат нигаронӣ аз он карданд, ки мутаассифона нақши илми ватанӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, яъне ҷумҳурӣ 0.1% аст. яъне вақте ки дар ин хусус суҳбат мекунем, бештар пеши назари мо ё ки мадди назари мо ҳамин омӯзиши ва рушди фанҳои риёзӣ ва табиӣ меояд ва дар ҳамин самт тайёр кардани мутахассисон. хуб, аз муаллима дар ин хусус пурсида мешавем, ки чӣ нақш дорад илмҳои табиӣ риёзӣ дар рушди иқтисоди миллӣ ва мо барои омода кардан, барои пайванд додани илм ба истеҳсолот дар ҳамин самт, дар ҳамин соҳа чӣ имкониятҳо дорем ва чӣ дурнаморо бояд муайян кунем? дар як вақт эълон кардани ҳам ҳадафи чоруми саноатикунонӣ бо сурати кишвар ва инчунин омӯзиши рушди илмҳои умуман омӯзиш ва рушди илмҳои дақиқ риёзӣ ва табиатшиносӣ. барои чӣ? барои он ки саноатикунонии кишвари мо бо суръат таъмин карда шавад ва вобаста ба ин вақте ки саноат пеша меравад, пас ҷойҳои корӣ мешаванд. ҷойҳои корӣ шавад, пас мардуми мо соҳиби ҷойҳои нави корӣ ҳастанд, мардум кор мекунад ва сатҳи некуҳавлии мардуми мо баланд бардошта мешавад. лекин барои ин чӣ намерасад? барои ин пеш аз ҳама бояд ки бо он технологияи наве ки ворид карда мешаванд ва он бо технологияи наве ки дар Тоҷикистон низ истеҳсол карда мешаванд, бояд ки мутахассисон кор кунанд.
ва барои он ки ҳамин мутахассисон кор кунанд мувофиқан бояд ки албатта ҳамин мутахассисон аз илмҳои дақиқ аз он ҷумла беш аз ҳама барои омӯхтани илмҳои дақиқ бояд ки пеш аз ҳама илми риёзӣ яъне математикаро бояд хуб омӯхт барои он ки тафаккури ҷомеа пеш равад барои он ки як дар ҷамъияти мо як ҳамдигарфаҳмӣ ваҳдат сулҳ бошад агар аз як тараф дар ин ҷо бояд ки илмҳои гуманитарӣ ҷои мавқеи асосиро мебозанд лекин барои рушди иқтисодиёт дақиқ риёзӣ илми математика нақши муҳимро мебозад ва ман лекин фанни математикаро мо шумо кати аз синфи якум аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ мехонем ва аллакай аз ҳамон ҷо вобаста ба он ки ман муаллими мактаби ибтидоӣ чӣ гуна худаш медонад ҳамин фанро чӣ гуна метавонад ба таълимгирандагон онро пешниҳод кунад аллакай аз ҳамон ҷо маълум мешавад ки дар оянда масалан ҳамин нафарон аз илмҳои дақиқ аз он ҷумла аз математика бархурдор ҳастанд ё не мо худамо медонем ки ман аз кӯдакӣ ман ду хел ё ки масалан нафарон ҳастанд ки ман як тафаккури таҳлилӣ ё аналитикӣ доранд ва он нафароне ки надоранд ва он нафароне ки умуман тафаккури аналитикӣ таҳлилӣ доранд онҳо имконияти ба осонӣ аз худ кардани илмҳои дақиқ аз он ҷумла математикаро доранд ва мувофиқан дар оянда вақте ки дар мактаб илмҳои дақиқ математикаро хуб меомӯзад вай дар оянда метавонад махсусан чӣ дар факултети физикаи донишгоҳи миллӣ ва дигар донишгоҳ ва инчунин масалан дар донишгоҳи техникӣ ки унҷа барои он ки масалан ҳамон мутахассиси соҳаи муҳандисӣ бошад нафар пеш аз ҳама бояд илми математикаро донад то ин ки дар оянда масалан он қонуниятҳое ки ҳаст ҳамаи онҳо бо ин ё он формулаҳо ифода карда мешаванд яъне бе донистани математика имконияти дар оянда омӯхтани дигар фанҳои табиатшиносӣ ғайриимкон аст. ҳоло таваҷҷӯҳи ҷавонон чӣ гуна аст чун шумо ба тадрис ба таълими насли ҷавон машғул ҳастед ҳаст нафарони боистеъдод дар факултети механику математика таҳсил мекунанд ки онҳо дар баробари дар факултет таҳсил кардан онҳо боз дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок мекунанд онҳо инчунин дар озмуни илмфурӯғи маърифат иштирок карда ҷойҳои сазоворро якум ё дуюм ё сеюмро гирифтаанд вобаста ба ин ман пешниҳод мекардам ки ман ба ҷавонон ба аҳли ҷомеа оид ба дастовардҳои он нафароне ки дар ин ё он соҳаи илмҳои дақиқ ва ман илмҳои дақиқ ва илми математика фаъолият мекунанд он дастовардҳо ҳаёти онҳо чӣ гуна онҳо ба ин натиҷаҳо расиданд агар мо зиёдтар тарғиб кунем нишон диҳем ман боварӣ дорам ки таваҷҷӯҳ ба омӯхтани илмҳои дақиқ ва риёзӣ боз ҳам зиёдтар мешавад. ташаккури зиёд. ҳамон гуна ки худи шумо изҳор доштед ҳукумат ҳама имкониятҳоро фароҳам овардааст аз озмунҳо суҳбат кардед аммо насли ҷавон то ҳадде ки мо интизор ҳастем ба фаномӯзиши фанҳои табиатшиносии риёзӣ таваҷҷӯҳ надоранд чӣ кор кунем ки ҳавасманд шаванд абуалӣ ибни сино ки як нобиғаи ҷаҳонӣ аст ҳамагӣ 57 сол умр дид ва дар муддати ин 57 сол ҳудуди 40 соли ин шахсияти барҷаста ин аломат дар таъқиб гузашт имрӯз ҷавонони мо ҳама ин имкониятҳоро доранд мо чӣ кор кунем ки ҳавасманд шаванд вазифаи олим аст вазифаи омӯзгор аст вазифаи муассисаҳои низоми маориф ва илми кишвар аст китобҳои дарсии босифат зарур аст ки инро бевосита пешвои миллат дар ҳамин вохӯрӣ алоҳида қайд карда гузаштанд яъне китобҳо бояд босифат бошанд бояд ки бо тарзе навишта шаванд ки барои таълимгиранда он дастрас бошад фаҳмо бошад ва шавқовар бошад ин як масъала худи устоде ки омӯзгоре ки дарс медиҳад бояд дониши хуб дошта бошад ин дигар масъала ба ҷавонон тарғиб карда шавад нишон дода шавад ки агар онҳо ҳамин илмҳои дақиқро интихоб кунанд барои омӯхтан дар оянда чӣ гуна онҳо метавонанд муваффақ шаванд барои он ки масалан мо худамо медонем ки мана дар шароити ҳозира махсусан омӯхтани илми тиб
ниҳоят васеъ паҳн шудааст. Бисёр ҷавонони мо хоҳишманди омӯхтани илми тиб ҳастанд, барое ки онҳо дар пеши онҳо ҳамун симои табиб ки муваффақ аст, ки мо шумо гуфтед бисёр ба он кас муроҷиат мекунем, ҳамун симо ё ки масалан дандонпизишк ки шахси муваффақ аст дар ҷомеа, ҳамун пеши назари ҷавон мебиёд. Пас бояд ки мо нишон диҳем ки олим будан, яъне муҳандис будан, физик будан, химик будан, инам дар ҷаҳон, дар ҷамъияти ҳозираи мо як шахси бароиманд аст, соҳибэътибор аст. Ва он гоҳ ман фикр мекунам ҷавоно боз диққаташон зиёд мешавад ба омӯхтани ин фанҳо, ба омӯхтани ин ихтисосҳо. Ташаккури зиёд. Беҳуда намегӯянд ки омӯзгор муҳандиси рӯҳи инсон аст. ҳамон чизе ки шумо гуфтед, яъне ҷавонони мо бояд донанд вақте ки ба илм рӯ меоранд. Мо дар як ҷомеае зиндагӣ мекунем ки ором аст ва дар ҷаҳоне ки ҳоло мо мебинем, мушоҳида мекунем, аз ин неъмат дигар неъмате нест барои як ҷомеа, барои як давлати миллӣ бунёд кардан, сохтан. Ва дар ҷомеаи Тоҷикистон махсусан пас аз даҳаи аввали ба даст овардани истиқлол, яъне бо фароҳам омадани сулҳ, оромӣ, собот, як таваҷҷӯҳи вижа дар соҳаи илм ворид шуд. Ва ҳамин таваҷҷӯҳ боис гардид ки имрӯз мо дар соҳаи илм ба дастовардҳои зиёд ноил гардем. Акнун вазифаи илм имрӯз барои таҳкими амният, сулҳ, собот ва рушди давлатдории миллӣ чӣ аст? Чӣ рисолат дорад илм? қобили тазаккур аст ки аз замони ба даст овардани истиқлолият таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат, хосатан роҳбари олии кишвар баҳри илму маориф равона карда шудааст. чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо аҳли илм ва маорифи кишвар иброз намуданд, қайд намуданд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон илм ҳамчун омили пешрафт ва олимон захираи зеҳнии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд. воқеан аз суханони бисёр пурмазмуни пешвои муаззами миллат бармеояд ки таваҷҷӯҳи ҳукумату мамлакати кишвар баҳри саводнок гардонидани аҳолӣ бисёр корҳо ба сомон расонида истода шудааст ва расонида шудааст. агар мо таваҷҷӯҳ кунем ба солҳои аввали истиқлолият, соли 1999 ба самти маориф ва илм дар маҷмӯъ 58 000 сомонӣ ҷудо гардида буд. ин нишондиҳанда дар соли 2024 ба 225 миллион сомонӣ расонида шудааст, ки ин бевосита таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат, бевоситаи роҳбари кишвар нисбат ба илмомӯзӣ, нисбат ба таълимомӯзӣ, таълим дар самти маориф равона карда шудааст. воқеан шумо дуруст қайд кардед ки имрӯз илм ба ҳукумат ё ин ки ба истиқлолият, ба ваҳдати миллӣ чӣ дода метавонад. боз ҳам мегузарем ба анамон рақамҳое ки пешвои муаззами миллат дар мулоқот бо аҳли илм ва маорифи кишвар дарҷ намуданд. дар давраи соҳиби истиқлолият, яъне дар тӯли 30 сол, зиёда аз 3900 муассисаҳои таълимӣ сохта ба истифода дода шуданд, аз ҷумлаи гимназияҳо, литсейҳо, яъне муассисаҳои типи нав барои омода кардани мутахассисон, олимон ва дигар қишри ҷомеаи Тоҷикистон. боз ҳам қайд кардан зарур аст ки шумораи донишгоҳу донишкадҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар аввал 13 ададро ташкил мекард, имрӯз шумораи онҳо ба 47 адад расидааст ва теъдоди донишҷӯёну дар ин донишгоҳу донишкадаҳо зиёда аз 220 000-ро ташкил медиҳад.
вазифаи аввалиндараҷаи ҳар як омӯзгор олим пеш аз ҳама софдилона ва содиқона дар касби интихобкардаи худ нисбат ба таълиму тарбияи насли наврас мебошад. дуюм ин ки пешвои муаззами миллат қайд намуданд ки мардуме ки халқияте ба ҳадафҳои ҷаҳонӣ, ҳадафҳои техникӣ, ҳадафҳои илмӣ, технологӣ, маънавӣ расида метавонад ки донишу заковати бештар доранд. мисолам оварданд ки дар давраи ҳассоси касали сироятии COVID-19 ки тамоми ҷаҳон ба ин мубориза буд, яъне дар ин ҷо дониш, илм, ана ҳамун таҷрибаву технологияи ҷаҳонӣ нишон дод ки инсоният ба ин муқобилият карда наметавонад ва ҳар як давлат, ҳар як миллат дар алоҳидагӣ дар ин самт фаъолият намуданд ва таваҷҷӯҳи наҷибонаи пешвои муаззами миллат буд ки як қатор ҳамун озмунҳоро дар сатҳи ҷумҳурӣ эълон намуданд ба монанди илмфуруғи маърифат, тоҷикистон ватани азизи ман, фуруғи субҳи донои китоб аст. яъне ҳадафи асосии ҳукумати мамлакат бевосита пешвои муаззами миллат дарёфти чеҳраҳои нав дар соҳаи илм, дар соҳаи табиӣ, риёзӣ, дар соҳаи санъат мебошад. аз ин лиҳоз қайд кардан ба мавриде аст ки имрӯз ҳукумати мамлакат тамоми чораҳоро баҳри дарёфти ана ҳамун илм, таълим, тарбия андешида истодааст. моро зарур аст ки имрӯз баҳри истиқлолият, баҳри давлати мустақили миллӣ ва ваҳдати миллиамон чӣ дода тавонем? албатта вазифаи аввалиндараҷаи ҳар як омӯзгор омода кардани мутахассисони баландихтисос, забондон ва муаррифгари давлату миллат ба ҳисоб меравад. халқи босаводу тамаддунофар ҳеҷ маҳал, ҳеҷ гоҳ ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ аъзо намегардад. яъне ҳадафи пешвои муаззами миллат ҳам аз он буд ки ҳар як фарди солимфикр метавонад ки бадро аз нек фарқ карда тавонад. аз ҳамин лиҳоз фикр мекунам ки дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ки ҳангоми мулоқот ба аҳли илм ва маорифи кишвар сурат гирифт, беш аз пеш моро вазифадор мекунад ки боз ҳам бештар фаъолият намуда баҳри гулгушкӯфои ватани азизамон, пос доштани ваҳдати миллӣ, анъанаҳои неки миллӣ, худдорӣ кардан аз ҳар гуна анъанаҳои бегона ва тақвият бахшидан ба ана ҳамун мақсадҳои ниҳоии ҳукуматамон софдилона хизмат намоем. қобили зикр аст ки бевосита президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста таъкид менамоянд ки ҳар фарди солимфикр бояд аз нерӯи зеҳнии инсонии худ самаранок истифода бурда ва ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, ба ҳар гуна гурӯҳҳои террористӣ, экстремистӣ, чӣ ки дар инҷо шумо қайд кардед, ворид нагарданд. яъне шомил нагардани худи ҷавонон, махсусан ҷавонон, шаҳрвандон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, ин аз сатҳи баланди дониш, шуур, маърифат, ватандӯстӣ ва ватанпарастӣ ҳар як фарди худогоҳ вобастагӣ дорад. ташаккур зиёд. ҳамин аст ки пешвои миллат дар паём соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ пешниҳод карданд ва
аз ҳамон шинохти мафҳуми дониш изҳор шуд, дониши илмӣ ва пайванд будани илмҳо байни ҳам ба маърифат меоем ва инсони комил мегӯем як шахсияти дорои маърифати баланд мегӯем, маърифати комил мегӯем. Ҳамин таъбирҳо нишон медиҳанд ки илм воқеан инсонро растагор мекунад, инсонро озод мекунад, чун ба ҳақиқати мутлақ мерасонад. вақте ки дар хусуси нақши илм дар таҳкими амният суҳбат мекунем, дар рушди давлатдории миллӣ суҳбат мекунем, нохудогоҳ чеҳраи олим, чеҳраи зиёӣ пеши назари мо меояд. биёед дар фароварди суҳбат аз рисолати омӯзгор, аз рисолати аҳли илм, аҳли зиё барои пост доштани ҳамин неъматҳо, сулҳ, оромӣ, давлати соҳиби истиқлол сухан кунем. марҳамат. албатта ин масъалаи хеле муҳимтарине ҳаст ки масъулият бозам сари омӯзгор меояд ва албатта дар суҳбате ки ҳамроҳи аҳли маориф ва илм пешвои миллат доштанд, мақсади асосиам таваҷҷӯҳ ба ташаккул додани дониш ё хиратмандӣ дар байни насли наврас аст. албатта чун бинандаи муҳтарами мо ҳамагӣ аҳли илм нестанд ва илм ҳам хоси омма нест, аммо дониш хоси омма аст, хоси инсон аст ва рисолати омӯзгор имрӯз дар ҷомеа аз он иборат аст ки дар партави ҳамон ҳидоятҳои сарвари давлат баҳри то андозе дар роҳи донишпазирӣ, донишҷӯӣ, аз худ кардани дониш ва то як андоза дар замина гузоштан барои рушди минбаъдаи илм саҳмгузор бояд бошад омӯзгори имрӯза. яъне албатта агар ба насли имрӯза мо аз худи ҳамин зинаҳои поёнии таҳсилот шурӯъ накунем, дар оянда мо пайдо кардани аспиранту докторанту олим хеле танқисӣ мекашем. албатта донистани шеър, донистани ривоят, донистани қисса, донистани кадом роману повесту дигар хуб аст, вале агар мо аз зинаи поён дар ҳамин марҳилаҳо тавонем дар шуъури насли наврас то андозае фикр кардан барои кашфиёт ё шинохти воқеии ҷаҳонро бикорем, албатта метавонем дар оянда ба ҳамун ҳадафҳои гузоштаи сарвари давлат ноил гардем. яъне қобилияти хеле ки устод гуфтанд, ҳанӯз аз ҳамин поён қобилияти муқоиса, таҳлил, баҳогузорӣ, арзишгузорӣ дар шуъури насли наврасу ҷавони имрӯзаи мо агар пайдо шавад, ин аллакай нишонаҳои пайдоиши тафаккури илмӣ ҳастанд ва метавонанд ки ин гуна ҷавонон албатта дар роҳи илм қадамҳои устувор гузоранд ва ба дастовардҳои назаррас ноил гарданд. пешвои миллат аллакай дар ироаи паём аз соли 2022 омӯзгорро шахси мафкурасоз ва раҳокунандаи ҷомеа аз ҷаҳолату хурофот номидавад. ва албатта дар қаринаи боварии пешвои миллат, он интизориҳое ки тамоми миллат аз омӯзгор, аз олим дорад, масъулияти омӯзгорону аҳли зиё даҳчанд мешавад ва аз ҷумла дар қаринаи хатарҳое ки ҳаст, моро мебояд ки на танҳо бо тадрис, балки бо осори илмӣ, мақолаву баромадҳо, таҳқиқотҳои мукаммал ба сами ҷомеа тамоми равандҳои дар ҷараён будаи ҷаҳони муосирро расонида бошем, то тавонем ки ин миллати тамаддунофарро дар шароити муосир муаррифӣ кунем ва баҳои асосию асили меросбарони ориёиро сазовор бошем. дар ин қарина
тавре ки пешвои миллат дар мулоқот бо намояндагони маориф ва илм таъкид намуданд, яке аз омилҳое ки имрӯз намегузорад ки омӯзгор ё олим зиёдтар эҷод намояд, як назарияҳои мушаххасро таҳлил намояд, ба пардози андешаҳои хоса ва таҳлили равандҳои мураккаб пардозад, ин сарбории ниҳоят зиёд мебошад ки имрӯз теъдоди ниҳоят зиёди дарсҳо то як андоза намояндагони аҳли зиё ва илмро аз эҷоди бештар албатта дур намудааст ва ба ҳамин хотир хуб мешуд ки дар қаринаи ин тавсияҳои мушиквхонаи пешвои миллат ки дарди зиёӣ ва аҳли маорифро бевосита дарк мекунанд, худашон як солор дар роҳи эҳёи маориф ва илми Тоҷикистон баъди ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ мебошанд, ҳаҷми сарбории омӯзгорон ва аҳли зиё кам карда шуда, таҳқиқотҳои илмӣ, таълифи мақолаҳо, китобҳои босифати дарсӣ як тарғибу ташвиқ шаванд ва ба ҷои гӯем ки дарсҳои аз меъёр зиёд ё ки ҳаҷми зиёди сарборӣ, таносуби сарборӣ тавассути таҳқиқоти илмӣ ва корҳои таҳқиқотӣ илмӣ ва таълифи китобҳои дарсию васоити таълим таҷдиди назар гардад, то дар ин замина низ як майдони эҷод фарохтар гардида, ҳарчи бештар зиёён ба раванди татбиқнамоӣ вазифаҳои дар пеши ин қишри ҷомеа гузоштаи пешвои миллат зиёда шавад ва дар ин замина ҷомеа низ фарогири равандҳои татбиқ ё пайванди илм ба истеҳсолот ва мафкурасозӣ гашта тавонад ки бо қадамҳои устувор ба роҳи ояндаи дурахшони миллат устуворона қадам зананд. дар ҳамин вазъияти ҷавонишавӣ, дар ин вазъияти ниҳоят муборизаҳои тезу тунди ҷаҳон, рисолати асосӣ ба олим, ба омӯзгор дар ҷумҳурии мо, дар Тоҷикистони азизи мо, дар ватани мо вогузошта шудааст ва аз омӯзгор, аз олим вобаста аст ки ояндаи Тоҷикистони мо чӣ хел мешавад. аз он ки дар баробари он ки омӯзгор соҳиби илм бояд бошад, бегуфтугӯ бояд ки ба дарс ҳамавақт омода бошад, ба ҳамаи он саволҳое ки таълимгирандагон метиҳанд бояд ҷавобҳои мушаххас дода тавонад. барои ин бояд аз болои худаш зиёд кор кунад, лекин дар баробари ин бояд масъулияти зиёд дошта бошад, бояд ватандӯст бошад. дар баробари он ки вай фанне ки дарс метиҳад, вай чӣ фанни гуманитарӣ аст, вай чӣ фанни ягон фанни дақиқ аст, фанни риёзӣ аст, инчунин бояд ки аз таърихи ватани азизи мо огоҳ бошад, бояд аз таърих, аз география, аз фарҳанг, аз адабиёти классикии мо огоҳ бошад, то ин ки тавонад фарзандони моро, ман таълимгирандагонро тарбияи дуруст диҳад, таълими дуруст диҳад ва ҳамин аз омӯзгор вобаста аст ки анами фарзандони мо чӣ гуна таълим мегиранд, онҳо чӣ гуна ватанашонро дӯст медоранд, намедоранд, чӣ гуна омад бетаваҷҷӯҳ мешаванд ё ин ки онҳоро осон мешавад ба дигар роҳҳо бурда. яъне омӯзгор дар ҳамин вазъияте ки ҳозир мо қарор дорем, омӯзгор бояд ки масъулияти зиёд дошта бошад ва пеш аз ҳама бояд бо масъулият ва ватандӯст бошад. ташаккури зиёд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат дар паёми ҳамасола баҳри боз ҳам беҳтар гардонидани шароити моддӣ, иҷтимоӣ кормандони соҳаи маориф музди маоши онҳо баланд бардошта мешавад. қобили зикр аст ки дар ин замина донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамчун муассисаи пешсаф ҳамаи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллатро
дар маҳал иҷро намуда баҳри тайёр намудани кадрҳои баландихтисоси сатҳи байналмилалӣ чораҳои зарури андешида истодааст. бояд қайд намуд ки бо ибтикори бевоситаи пешвои муаззами миллат соли 2015 ҳангоми ироаи паёми худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи таъсиси комиссияи олии аттестатсиониро гузошта буданд. комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ки яке аз муассисаҳои масъул барои тайёр кардани кадрҳои илмӣ, додани шаҳодатнома ва дараҷаҳои илмӣ ба ҳисоб меравад, аз соли 2017 фаъолияти худро оғоз кард. яъне то имрӯз зиёда аз 1000 нафар дар ин комиссия рисолаҳои номзадӣ ва доктории худро дифоъ карданд ва як кӯмаки наҷибонаи роҳбари давлат баҳри боз ҳам дар шароити хубу дар ватани маҳбубмон дифоъ кардани рисолаҳои илмӣ буд. аз ин лиҳоз моро зарур аст ки баҳри минбаъд низ корҳои илмии тадқиқотии худро аз мавзӯъҳои мубрами имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳонӣ интихоб намуда натиҷаи фаъолияти назариявии худро ба корҳои амалӣ, яъне ба зеҳнӣ истифода бурда тавонем. ва дуруст ҳам қайд кардан пешвои муаззами миллат ки натиҷаи фаъолияти илмӣ бояд дар истеҳсолот истифода карда шавад. моро зарур аст ки минбаъд низ баҳри пешрафти ватани азизамон барои боз ҳам содиқона хизмат кардан ба ватан саъю кӯшиш намоем. ташаккур зиёд. ва барои ин ҳамаи имкониятҳо мавҷуданд. аз ҷумла соли 2022 қонун дар бораи тиҷоратикунонӣ натиҷаҳои фаъолияти илмӣ ва илми техникӣ қабул карда шуд ки ҳамаи имкониятҳои ҳуқуқиро барои мо фароҳам овардааст. ва бисёр хуб аст ки суҳбатро бо ҳамон таъкидҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ ба поён бирасонем ки мегӯянд: миллати тоҷик миллати тамаддунофар аст, шаҳрсоз аст, шаҳрнишин аст. ба шаъну шарафи ин миллат намезебад ки ба фарҳанги бегона рӯ биёрад, илмдӯст набошад, илмгаро набошад, тақлидкор бошад. ва хуб аст ки зиёёни мо дар ин самт рисолати худро ки медонанд бештар татбиқ кунем ва барои ояндаи дурахшони Тоҷикистон якҷо камари ҳиммат бибандем, то ин ки кабутари сулҳ дар фазои Тоҷикистон ҳамеша бол бизанад ва парчами истиқлолият ҳамеша парафшон бошад. бинандагони гиромӣ, дар ин ҷо суҳбати мо бо Амирхон Шоҳусайн, доктори илмҳои фалсафа, Никрӯз Қодирзода, номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ ва Амриддин Шарифзода, номзади илмҳои таърих ва Лутфия Раҷабова, доктори илмҳои физика, математика, профессор, омӯзгорони Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ба поён мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома доранд.